Воситаҳои ахбори оммаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳозирини гиромӣ, имрӯз мо аз натиҷаи фаъолияти Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи якуми соли 2023 ҳисобот пешниҳод менамоем. Барои таъмини иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Ҳукумати Ҷумҳурӣ ва дигар талаботҳои қонунгузорӣ дар соҳаи сохтмону меъморӣ, инчунин ҷиҳати амалӣ шудани ҳадафҳои стратегии давлат, кормандони масъули дастгоҳи марказии кумита ва воҳидҳои сохтории он, сармеъморони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, инчунин ташкилотҳои сохтмонию истеҳсолии масолеҳи сохтмонии ҷумҳурӣ сарфи назар аз шакли моликият дар ин муддат кӯшиш бештар ба харҷ дода, барои ноил шудан ба ҳалли масъалаҳои гузошташуда як қатор корҳоро ба анҷом расониданд. Аз натиҷаи кории анҷомдошта дар ин давра ҳисоботи муфассал ба Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардидааст. Ҳозирини муҳтарам, кумита ба иҷрои дастуру супоришҳое, ки аз паёми нимсолаи Пешвои муаззами миллат ба Маҷлиси Миллии Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бармегӯяд, ҳамчун барномаи амал қарор дода, барои таъмин намудани риояи ҳатмии қоидаҳои меъёрҳои шаҳрсозӣ ва сохтмон, санъати банди меъморӣ, истифодаи васеи унсурҳои меъмории миллию замонавӣ, технологияҳои муосир ва масолеҳи сифатноки сохтмон ва минбаъд бунёд намудани биноҳои истиқоматии баландошёна дар маркази шаҳру ноҳияҳо кӯшиш ба харҷ медиҳад. Соҳаи сохтмон ва меъморӣ дар таъмини рушди устувории иқтисодии ҷумҳурӣ мавқеи муҳим дошта, яке аз соҳаҳои афзалиноки кишвар ба ҳисоб меравад. Бо мақсади иҷрои ҳадафи стратегии миллии рушд барои давраи то соли 2030, такмил додани санадҳои меъёрию ҳуқуқии соҳаи сохтмон, бозам беҳтар намудани пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ дар соҳаи фаъолияти меъморӣ, шаҳрсозӣ ва сохтмонӣ, инчунин ташкили механизмҳои нави ҳамкорӣ байни давлат, байни ва бахши хусусӣ ва бартараф намудани мушкилоти мавҷуда дар рушди соҳаи сохтмони Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи рушди соҳа сохтмони Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва нақшаи чорабинии амалсозии стратегияи рушди соҳаи сохтмони Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барои марҳилаи якум то соли 2025 таҳия карда шуда, бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон 27 апрели соли 2022 таҳти рақами 203 тасдиқ гардидааст. Дар стратегия мақсад ва афзалиятҳои рушд, самтҳои асосӣ, вазифа ва механизмҳои ислоҳии соҳаи сохтмон барои давраи то соли 2030 дар асоси омӯзиши таҷрибаи беҳтарин дигаргунсозиҳои сохти соҳаи сохтмон кишварҳои хориҷӣ ва тамоюли ҷаҳонии рушди фаъолияти шаҳрсозӣ муайян карда шудааст. Бо мақсади таъмини иҷрои барномаи давлатии муҳити дастрас барои соли 2021-2025, ки бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 феврали соли 2021 таҳти рақами 52 қабул карда шудааст, нақшаи чорабиниҳои кумита таҳия ва тасдиқ гардидааст. Дар ин замина вобаста ба иҷрои барнома ва дар назардошти суботҳои пешниҳоднамудаи вазорату идораҳои масъул вобаста ба қарори иҷрошуда, кумита ба Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам маълумот пешниҳод менамояд. Муҳтарам намояндагони воситаҳои ахбори омма, дар нимсолаи якуми соли 2023 инвеститсияи сармояи асосӣ аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои сармоядиҳӣ ба маблағи 8 миллиарду 14 миллиону 600 ҳазор сомонӣ истифода шудааст. Ҳамчунин дар ин муддат ба масоҳати умумии 772 ҳазору 900 метр мураббаъ хонаҳои истиқоматӣ ба истифода дода шудаанд. Моҳҳои январ-июни соли 2023 фондҳои асосӣ ба маблағи 2 миллиард 881 миллиону 400 ҳазор сомонӣ ба кор андохта шуда, иҷрои корҳои сохтмонӣ ва садарӣ 7 миллиард 79 миллиону 400 ҳазор сомониро ташкил дод. Дар ин давра мактабҳои таҳсилоти умумӣ барои 4140 ҷойи талаба, дармонгоҳ барои 120 қабул дар як баст ва муассисаҳои томактабӣ барои 520 ҷой ба истифода дода шуданд. Кумита баъди иҷрои дастуру супоришҳои Пешвои муаззами миллат ҷиҳати омода намудани кадрҳои баландихтисоси соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ ва стандартҳои муосир мутобиқ гардондани сифати иншоотҳои сохташаванда, баланд бардоштани сифати корҳои лоиҳакашӣ бо истифодаи унсурҳои меъмории миллӣ, таҳти назорати қатъӣ қарор додани сатҳу сифати иҷрои корҳои сохтмонӣ, истифодаи масъулиҳои сохтмонии баландсифат дар соҳаи сохтмонҳои кишвар, таъмин намудани амалишавии муқаррароти нақшаҳои генералӣ ва нақшаҳои муфассали банақшагирии маркази шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо инобати минбаъд дар марказҳои маъмурии шаҳру ноҳияҳо бунёд намудани биноҳои баландошёна, таъмини шаҳру ноҳияҳо бо инфрасохтори муҳандисӣ, нақшаи чорабиниҳо таҳия намуда, зери иҷро қарор додааст. Баробари пешравиҳо дар соҳа камбудиёни ҷой дорад, ки кумита барои ислоҳи онҳо чораҷӯӣ намуда истодааст. Чӣ ки дар боло қайд намудем, стратегияи рушди соҳаи сохтмон қабул гардид, ки яке аз мақсадҳои асосии муайян кардани самтҳои асосии рушди соҳа ва роҳҳои ҳалли камбудиҳои ҷойдошта мебошад. Кумита барои рушди соҳаи меъморӣ, шаҳрсозӣ ва сохтмон, баланд бардоштани сатҳи меъмории миллӣ, таҳияи лоиҳаҳои нави замонавӣ бо истифода аз технологияи пешқадам бо сатҳи сифати баланд бунёд намудани бино ва иншоот дар назди худ як қатор вазифаҳоро ба нақша гирифтааст, ки ҷиҳати амалӣ намудани он тамоми тадбирҳоро роҳандозӣ менамояд. Ба диққататон ташаккур. Беҳрӯз Сайфулло, газетаи СР. Лутфан мегуфтед, ки дар соли 2022 ва нимсолаи аввали соли 2023 чанд ҳодисаи нохуш дар сохтмони биноҳо ба вуқӯъ пайваставу чанд ширкати сохтмонӣ барои риоя накардани талаботи бехатарӣ ба ҷавобгарӣ кашида шуданд? Дорем дар назди Вазорати меҳнат хадамоти бо назорати меҳнатӣ. Оиди ин масъала баён назорат мебарад ва корбарӣ мешавад. Мо хел рост гап барои ҳодисаҳои фавқулода мо ҳамроҳ мешавем, намояндаи худамонро мо ҳамроҳ мекунем, лекин маълумотномаи статистикӣ мо пеш намебарем, чунки ҳаст барои дар ин соҳа хадамотҳои махсус гардонида шуда, ки ба ин саркор кунанд. Ҳамзамон мо дар назди иттифоқ касабаи меъмор, ки сохтмончиён махсус хадамот аст, ки онҳо сафарбар карда мешаванд. Дар чанд дар Душанбе ва ду шаҳри дигар тобоварии биноҳоро ба заминларза месанҷад. Қарор буд ин санҷиш моҳи март ба анҷом расад. Лутфан мегуфтед, натиҷаи ҳамин санҷиш чӣ шуд? Ва тақрибан ҳар ҳафта сокинон аз Душанбе ба дафтари мо шикоят мекунанд аз бораи ширкатҳои сохтмонӣ, ки хонаи мана мекӯчонанд, аммо маблағи кам метиҳанд, дар ҷои хона ба ман хона намедиҳанд. Ва қариб як баҳс бо Элитстрой ҳам буд. Лутфан мегуфтед, кумитаи сохтмон барои ҳалли ҳамин масъала намедонам ягон барнома дорад ё не, ки ҳамин баҳсҳо кам шаванд? Ва дар бораи ҳамин чойхонаи роҳат ва театри Лоҳутӣ тасмими ниҳоӣ чӣ шуд? Ин биноҳо тахриб мешаванд ё боқӣ мемонанд? Иншоотҳои сохта шуда, ки дар вилояти дар шаҳри Хуҷанд ва шаҳри Бохтар, ҳамзамон дар шаҳри Душанбе комиссияи корӣ ташкил карда шуд. Дар ҳақиқат, моҳи март пас аз ҳодисае, ки дар давлати Туркия ва Сурия шуда гузашт, моро як то андозае ба ташвиш овард. Барои ин мо комиссия кардем, ҳамаи ҳамин иншоотҳое, ки дар ҳамин маркази шаҳр ноҳияҳо сохта мешаванд, мавриди омӯзиш қарор додем ва муайян кардем, ки дар ҳақиқат он иншоотҳое, ки сохта шудаанд, аз ҷиҳати хулосаи экспертизаи давлатӣ гузаронда шуда мустаҳкам ҳастанд ва ба зилзилатобоварӣ қаноатбахш ҳастанд. Лекин мутаассифона аз тарафи баъзе ташкилотҳое, ки рост гап намехоҳам ба иззати нафси касе расам, баъзе камбудиҳо дар роҳ доданд. Шояд ки назорати муаллифӣ аз тарафи ин ташкилотҳои сохтмонӣ гузаронда нашудааст, чунки ин камбудиҳое, ки ҳастанд, ҳамаш ислоҳшаванда ҳастанд, лекин агар сари вақт ҳамонро ислоҳ мекарданд ва то ба охир анҷом медоданд, мо бо дидани комиссия хеле хушнуд мешавем. Лекин мутаассифона мо зарур шумордем ва баъд аз камбудиҳо ошкор кардан аз тарафи хадамоти назорати сохтмон ва меъморӣ эрод гирифта шуд, бигем, ки протоколҳои дахлдорро тартиб доданд ба 26 адад биноҳои истиқоматии сохтмонаши идомадоштаи шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд камбудиҳои муайяншуда асосан бартараф карда шуданд ҳоло пурра. Лекин ҳаст боз баъзе камбудиҳое, ки онҳоро зери назорати бояд доимӣ мо қарор диҳем, дигар роҳи дигар нест, чунки гуфтам ку, назорати муаллифӣ пурра то ба охир ба анҷом расонда намешавад, ки ин мувофиқ ба кодекси шаҳрсозии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ин мухолифат мекунад ва ба кодекс албатта ин нашавсон ҷарима бандӣ карда мешавад. Раис, шумораи умумии ҳамин санҷишҳо чанд буд? Чанд? Ман боз гуфтаистам, ки дар вилояти Суғд, дар вилояти Суғд 26 адад, дар вилояти дар шаҳри Бохтар 36 иншоот мавриди баррасӣ карда шуд. Дар шаҳри Душанбе тамоми иншоотҳо ҳоло комиссия дида баромаданд ва инҷа сармеъмори шаҳри Душанбе ҳам ҳаминҷа аст. Мо нисбати ин масъала корбарӣ кардистем, ҳама зери назорат аст. Инами ҳозир ба маълумоти шумо мерасонам. Ҳозир ситоди Кумитаи меъморӣ ва сохтмони Ҷумҳурии Тоҷикистон назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастуру супоришҳои раиси Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ, мо ҳозир шахсан ман раиси комиссия дар иншоотҳое, ки дар кӯчаи протоколӣ сохта шуда истоданд, ситодҳои доимӣ амалкунанда кор карда истодааст ва ҳар ҳафта рӯзҳои чоршанбе аз бинои Биноҳои дахлдори кӯчаи протокол ва биноҳои стратегӣ мо маврид дидан мекунем. Ва дар ҳар як ситод, ҳар як бигем ки ҷаласае ки мегзаронем, он камбудиҳое ки ҳаст мавриди баррасӣ ва ислоҳи онҳо кӯшиш ба харҷ дода истодаем. Рости гап, гарчанде ки мо чандин маротиба бо воситаҳои ахбори омма қадри иттилоъ дода будем, ҳамзамон шаҳрвандоне ки муроҷиат мекунем, мегуфтем ки дар вақти шаҳрномабандӣ эҳтиёткор бошем, юрист кунем, аз ҷиҳати ҳуқуқӣ шаҳрномаро дуруст ҷобаҷо кунем, чунки дар вақти харидане ки ин иншоото бо соҳибкор ҳамкорӣ мекунанд, ҳамонҷода шаҳрномаи дутарафа аст. Шумо медонед ки ҳуҷҷате аст ки қонунӣ аст дар назди мувофиқ ба кодекси гражданӣ. Шартнома вақте мекунанд, шумо шартномаро пурра ба инобат намегиранд. Дар шартнома ба хатогиҳое ки барои манфиати шаҳрванд аст, ҳам вақт ба инобат гирифта нашудааст. Дар онҷода ҳатто хонае ки ба мисол таззия меафтад, яъне ки ҳамон ҷои сохтмон меафтад, барканор мешавад, бояд ки ҳамон шахсон ки харид фурӯш мекунанд, чи шартнома мебанданд, бояд ки ҳатто ба маблағе ки дар иҷора мешинанд, бояд пардохт карда шавад. То ҳамин дараҷада шартнома дар вақти гуфтушунид ба инобат гирифта мешавад. Ҳамзамон муҳлати сохтмон ҳам аст. Ба ҳиссае ки маблағгузорӣ мешавад, муҳлатош бигем ки муайян карда шудааст ки то кадом дара кадом дар маблағҳоро пардохт намояд. Мутаассифона ҳамин чиз дар бисёр вақтҳо ба инобат гирифта нашудааст дар шартномае ки байни ду субъекти хоҷагидорӣ бигем, байни дута соҳибкору шаҳрванд баста шудааст ва ин хатогиҳо роҳ дода шудааст. Ҳар ҳафта ба ман муроҷиат мекунанд. Ман қабули шаҳрвандӣ дорам рӯзҳои шанбе аз тарафи муоминони ман, аз тарафи худи ман қабул мекунем ва ба шаҳрвандон пурсучунӣ мекунем. То ҷое ки имконият дорам, ҳамаи кумитаи меъморӣ ва сохтмон ба воситаи хадамоти назорати сохтмон, ба воситаи хадамоти иҷозатномадӣ он соҳибкорҳоро даъват мекунем. Даъват мекунем, гуфтугузор мекунем ва то андозаи розигиашонро мегирем ки ба ҳамин шаҳрванд бигзор дар шаҳрномаи шумо ба инобат гирифта нашуда бошад, кӯмак расонем. Ман фаҳмидам, баъзе ҳолатҳо аст аз лоиҳа, баъзе соҳибкорон вақте ки лоиҳа аз экспертизаи давлатӣ мегзарад, дар онҷа нақшаи тарзишуда пурра тасдиқ карда мешавад. Ҳаст шахсоне ки аз ҳисоби масоҳати хонаҳои дохила, масалан дар як ошёна ҳаст, ҳамура агар 4 хона нигаронида шуда бошад, мегӯянд 6 хона шуд, яъне ки масоҳата ҳудудша маҳдуд мекунад. Ана мисалан вақте ки шаҳрнома баста аст, байни шаҳрвандон ва соҳибкор ҷанг ҷанҷолҳо мешавад ки ман шаҳрнома кардам ин қадар масоҳат, мехел балкон, баъд баъзе тарҳи биноро мегӯянд. Ҳаминро дар вақти бастани шаҳрнома бояд ба инобат гиранд. Шаҳрвандони мо имрӯз аз ҷиҳати ҳуқуқӣ хеле пешрафта ҳастанд, лекин мутаассифона ҳаст одамоне ки то ба ҳол ба ин кор саркор надоранд. Ташаккур. Масъалаи чойхонаи роҳат як чиза гуфтанӣ ҳастам. То ҳозир ин масъала ман мехостам ки пурра шарҳ диҳам сармеъмори шаҳри Душанбе, чунки тибқи нақшаи генералӣ мавриди баррасӣ қарор дорад. Мавриди баррасӣ қарор дорад. Як чиза гуфтанӣ ҳастам. Зиндагӣ давом дорад, ҳар рӯз тағйиротҳо шуда истодааст. Мо лоиҳаҳоро тарризӣ мекунем, лекин бо назардошти баъзе ҳолатҳое ҳаст ки иншоотҳои барои пойтахти мо зарур буда ба миён омада истодааст. Мо метавонем ки дилхоҳ иншоота лозим бошад, агар аҳамияти фарҳангӣ, аҳамияти дар рӯйхати ҳамон иншоотҳое бо қарори ҳукумати ҷумҳурӣ тасдиқ шудааст, агар набошад, мо онро метавонем ба ҷояш иншооти дигарро ҷойгир кунем. Барои ҳамин дар инҷа баҳс мунозираҳо, ман фикр мекунам ки касоне ки баҳс мекунанд аз он бохабар нестанд ки имрӯз мебахшед як давлатҳои дигар бинед, ҳар рӯз тағйиротҳо рафта истодааст. Мо ҳам мехоҳем ки пойтахти мо зебо шудааст, беҳад зебо шудааст. Зера гарчанд ки мо дар дохилаш пойтахт ҳастем, он қадар ба назар намегирем, дар чашми мо наметовад, лекин мебахшед аз хориҷ ҳозир ворид мешаванд. Душанберо шинохта намешавад. Ин каши небуд, ҳамин рӯи рост гап занем. Леки нодида гирифтан, гап задан, сухан кардан, ин аз рӯи этика нест, одоби шаҳрвандии пойтахт нест. Тоҷикистон имрӯз рӯ ба тараққӣ ниҳодааст, рӯ ба созандагиҳое ки асрҳо мо орзуша доштем, имрӯз амалӣ шуда истодааст. Мо шукр кардем дар кор ки шукронаи пешвои муаззами миллата кардем дар кор ки имрӯз давлати Тоҷикистон як давлати шумо ҳаматон огоҳ ҳастем, устои ахборома ки амон аст, тинҷ аст. Имрӯз сайёҳон бар пойтахти мо ин қадар ташриф овардаистанд, аз зебогиву айгалу гулзори пойтахт чӣ қадр баровар мешаванд. Дилхоҳ сомонаро кушоем, фақат дар бораи пойтахт аст. На танҳо пойтахт, шаҳру ноҳияҳои вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳое ки дурдаст ҳастанд, ҳатто мегӯянд ки Мурғоб аз ҳама дуртарин аст. Не ки бинед, боз иншоотҳое ки дар Мурғоб сохта шуда истоданд, дар 70 соли давлати Шӯравӣ онро орзу мекарданд, орзу мекарданд. Мардуми онҷо орзу мекард ки оё дар мо мешавад ё не. Барои ман ифтихор дорам ба пойтахтам, ба давлатам ки тоҷик ҳастам. Масалан, имрӯзҳо ки дар шаҳри Душанбе ва дар дигар шаҳр ноҳияҳо масалан биноҳои баландошёнаи сохтмонӣ истиқоматӣ мавриди истифода қарор дода шуданд, ин аз як ҷиҳат барои ҳам зебогӣ ва ҳам таъмини шароити мувофиқи зист барои сокинон ин пешравӣ аст, ин хуб аст. Вале чуноне ки ба назар мерасад, нархи фурӯши хонаҳо бисёр ҳам гарон аст. Албатта ки дар ин ҷо хароҷотҳо ҳам зиёд ҳастанд, ба назар гирифта мешаванд. Вале мегуфтед ки нархи биноҳо, он ҳуҷраҳо ки аз рӯи яъне квадратҳое ки ҳамун метр мураббаъ фурӯхта мешавад, чӣ гуна назорат карда мешавад? Ягон тартиб ё меъёри муайян ҳаст дар ин ҷо? Ё ки худи ҳамун ширкатҳои сохтмонӣ аз рӯи он ки чӣ қадар сарф мекунанд, мисли ҳамун маҳсулотҳое ки дар бозорҳо фурӯхта мешавад, аз рӯи хароҷотҳои худ чӣ қадар хоҳанд, ҳамин қадар маблағгузорӣ мекунанд? Ташаккур. Меёна дар 6 моҳи соли 2023 нархи Душанбе 670 доллар, шаҳри Хуҷанд 460 доллар, шаҳри Ҳисор 400 доллар, шаҳри Кӯлоб 420 доллар, шаҳри Ваҳдат 350 доллар, шаҳри Турсунзода 330, шаҳри Бохтар 415 ва ҳисоби миёна 435. Анаки шумо дуруст қайд кардем ки арзиши як миёна метри манзил истиқоматӣ дар ноҳияҳои Шомансури шаҳри Душанбе 670 аст, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе 600 аст. Ин хел аст. То ҳафтум ошонаро 789 доллар, ай ҳафтум ошона 670 доллар. Масалан, дар ноҳияи Шомансур. Дар ноҳияи Сино то ҳафтум ошона 642 доллар аст, дар ошонаи ҳафтум аз ошонаи ҳафтум боло 600 доллар. Ноҳияи Фирдавсӣ 543 доллар аст, аз ошонаи ҳафтум 540 аст. Ноҳияи Исмоили Сомонӣ 834 доллар аст, аз ошонаи ҳафтум 740 доллар. Ба ҳисоби миёна 702 доллар барои як метри манзили истиқоматӣ аст ва аз ошонаи ҳафтум 638 доллар. Ба ҳисоби умумна дар умум 670 долларро ташкил медиҳад. Ман инҷода як таҳлили дигар кардагӣ ҳастам. Инҷа нархи масъулои сохтмониро ба ман пешниҳод кардам. Мо мониторинги нархҳои сохтмониро мебарем. Шумо як чиза дуруст фаҳмидед. Рӯзи мо мегӯем ки нарх қимат шуд, нарх боло рафт. Як чиза ба инобат мегӯем ки сохтмон ай нархҳои бозоргонӣ вобастагӣ дорад. Чунки як ҷузъи пайвандшудаи ҳамин соҳа мебошад, яъне ки ҷомеа мебошад. Вобаста ба қиматшавӣ, арзоншавӣ нархи масъулои сохтмонӣ меафзояд ва чӣ мешавад. Масалан, дар соли 22 семент маркаи 400 444 сомонӣ, имсол 880 сомонӣ семент, як тонна семент. Арматура буд масалан 12371, имрӯз шудааст 10881, арзон шуд арматура. Ана дигар чизаш тахтаи буридашуда 3942 сомонӣ буд, имсол шудааст 3975, қимат шудааст. Бензин сӯзишворӣ барои 92 95 10630 сомонӣ барои як тонна буд, бози шида 9744. Лекин сӯзишворӣ дизелӣ шидааст буд 11680, бози 14639 сомонӣ барои як тонна. Қимат шид. Дигар ин чиз ки омехтаи асфалту бетон майдагуна 711 ва 715 сомонӣ мисол шудааст соли гузашта. Хулоса ки афзоиши нархи масъулиҳои сохтмонӣ умуман дар ҷумҳурӣ дар ҳамин давра баъзе масъулиҳо баланд рафтагист, баъзеш паст шудааст. Ва ҳамин ин нархҳо ба танзим дароварда шудаган. Инҷа мо гуфтестам, КВД маркази нархгузорие ки кумита кору фаъолият мекунад, онҳо мониторинг мебаранд ва вобаста ба тағйирёбии нарх маҷмӯаи нархҳои харҷнома ва захираҳои масъулиҳои сохтмониро ба рӯи 3 моҳи якум ва дуюм бароварданд. Ҳозир сеюми чорма баъди ба 3 моҳ ба итмом расидан мебароранд. Дар ҳамонҷо тамоми нархҳо аллакай ба танзим дароварда шуданд. Электронӣ мехостам андешаҳои худро баён кунед. Аллакай қадамҳои аввал дар баъзе сохторҳои зертобеи кумитаи меъморӣ ва сохтмон гузошта шуд. Минбаъд ҳамин марҳала чӣ гуна сурат мегирад ва чӣ интизорӣ доред? Ва саволи дигар ин ки назорати роҳҳои сохташавандаи аҳамияти ҷумҳуриявию байналмилалӣ дошта аз тарафи масъулон ё мутахассисони кумита бар он монда мешавад ва чӣ гуна аст ҳамин ҷараён? Ташаккур. Ва мо дар назди худ вазифа гузоштем аз рӯзи аввал ки хадамоти назорати сохтмон, хадамоти иҷозатномаӣ ва экспертизаи давлатӣ бояд ки то моҳи март пурра ба шакли электронӣ гузарад. Чунки ин талаботи замон аст, талаботи ҷомеа аст. Мо ин корро кардем ба пуррагӣ. Ин чиз тараққӣ меёбаду пас намегардад. Намегӯем рост мегӯям, чунки дар тамоми давлатҳои ҷаҳонӣ ҳамин кор барон монда шудааст. Ва мо ҳам барон мондем, лекин мутаассифона баъзе ташкилотҳо, баъзе шахсони субъектҳои хоҷагидорӣ, баъзе шахсҳои инфиродӣ то ҳол ҳамина сарфаҳм нарафтааст. Гарчанде ки мо пайваста дар телевизиони Сафина ва дар шабакаҳои ҷаҳоноро мо ҷаҳоннамо ана ҳамина муддатҳои қариб ки як моҳи тӯлонӣ ба навор гузоштем, ба сами ҳамаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон расондем ки метавонанд озодона дар сомона даромада ба воситаи шабакаҳои электроние ки дар ин корхонаҳо аст, он дархостҳошонро ҷой кунанд. Лоиҳаҳои лоиҳакашо метавонанд ба тариқи озод. Инро ман барои масалан экспертиза медонем чӣ гап буд. Пештар баҳси байни пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии фармоишгарон ва экспертиза буд ки мо лоиҳаҳоро додем, як моҳи кашол шудастанд. Баъд эрод мегиранд, ана мара эродро охир доданд. Ана ҳанӯзи чӣ гап аст? Ҳозир мегӯянд шабакаи электронӣ ворид мешавад, портали хич аст. Лоиҳаро мутахассис мебинад, камбудиёшро ошкор кард, пешниҳод мекунад. Дар онҷо рӯзи пешниҳод кардани лоиҳа ба қайд гирифта мешавад. Яъне ки лоиҳаро агар пешниҳод шуда бошад, масалан 1 август, 10 август ва эродоро мегирад. Дар онҷо қайд мешавад. Ва лоиҳакаш дигар эрод гирифта наметавонад ки раис мара лоиҳаи мара як мошаи банд кардан, мара хулоса чӣ ман надодистам. Аллакай баҳс айбанд рафт. Дигар ҷиҳатиш камбудиҳое ки ино ошкор мекунанд, дар ҳамон портали фақат ҳамон лоиҳакаш ё фармоишгар мепартоянд ва ё сари вақт гирифта барои бартараф кардани он тамоми чораҳоро меандешад. Ин бора оварда месупорад. Ҳамон порталда дар воридшавӣ ба воситаи портал ҳамон электронӣ меравад, ягон чиз дига не. Ворид ки шид, боз баррасӣ мегардад. Агар ягон эроди дигар набошад, ягон чиз дигар набошад, муддати як моҳ ино баррасӣ мекунанд, лоиҳаро пешниҳод мекунанд. Ҳозир ин хел нест ки дигар баҳси ино идома ёбаду ё ки байни ҳамдигар шишад. Ҳатман ин корро мо аз бигем ки таҷрибаҳои давлатҳои муосир боз истифода мебарем, мукаммал месозем ва сода мегардонем ки ҳамин чизҳо боз ворид шавад. Дим савол? Бале, бале. Пеш аз ҳама шумо дар вақти оғози корҳои сохтмонӣ дар шаҳри Сарбанд, роҳе ки нав ба оғоз шуд, ҷаноби олӣ дастур доданд, на танҳо вай, ҳозир роҳҳое ки тарафи Бадахшон дар сохта шудан аз маркази Дарго сар карда то Ванҷ, Айванҷ, Рӯшон ва дигар минтақаҳое ки дар ҷумҳурӣ ҳаст, зери назорати доимии хадамоти назорати сохтмон ҳастанд. Хадамоти назорати сохтмон ин мақоми ваколатдори давлатӣ аст, ягона мақоми ваколатдори давлатӣ аст ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми соҳаи сохтмонро назорат мекунад ва барои ба хатогиҳоро додан, риоя накардани сифат ва ба масъулин, ба фармоишгар, ба назорати муаллифӣ ҳатман чораҳои маъмурӣ меандешад. Протокол мекунад, муҳлат медиҳад, ислоҳ мешавад. Касе ки накарда ҷарима месупорад. Ман дар баромадам нашр кардам ки чӣ қадар ҷаримаҳо ворид шуд дар 6 моҳи сипарӣ шуда. Ва ҳамзамон сармеморони шаҳри ноҳияҳо ин масъулияте буд доранд ки ҳамин дар маҳал назората худашонро мебаранд. Ин ҳуқуқа доранд. Ғайр аз ин мо чӣ хел гуфтам, дар ҳама шаҳр ноҳияҳо мо намояндаи худро дорем. 65 шаҳр ноҳияда мо назорати хадамоти сохтмонро баро мондагем. Як намояндаи мо дар ҳамон ҷо ҳаст ки доим назорат мебарад. Иншооти нави Роғонда масалан мо як гурӯҳи корӣ дорем ки доимӣ назорат мебарад ва сифати сохтмонро барои таъмин кардан ҳатман ҷавобгӯ ҳастанд. Ин ҷиҳати масъала аст. Ғайр аз ин дар ҷиҳати роҳҳо вақте ки камбудиҳо ошкор мешаванд, ҳатман бо вазорати нақлиёт ва ташкилотҳое ки татбиқи лоиҳа масъул ҳастанд пешниҳод карда мешавад барои бартараф кардани онҳо ва муҳлат дода мешавад. Баъди муҳлат агар ислоҳ нашид, он ҷаримабандӣ мекунад. Дар бино, дар асосан рӯи кори чӣ қадар бино санҷида шуд, чӣ қадар камбудӣ ошкор шуд, чӣ қадар аз Бохтар ва Хуҷанд санҷида шуд ва чӣ қадар ишкол мушаххас рақам доред? Яъне баъдан ҳамин биноҳо чӣ гуна санҷида шуданд? Яъне бо истифода аз кадом як таҷҳизот, бо истифода аз кадом як намедонам лазер ё ки бо чашми оддӣ, баъдан ба чанд вали заминҷунбӣ тобовар ҳастанд? Мушаххасан омор лозим аст ва баъдан шумораи ширкатҳои сохтмонӣ дар Тоҷикистон ва чанд адади онҳо дар шаҳри Душанбе фаъолият мекунанд. Ма шумо дар алоқаи ахборот додам. Бародар Душанбе аст, чанда биноҳои сохтмонӣ ташкилотҳои хориҷӣ аст, лоиҳакаш аст, фармоишгар аст. Ман ахборота додам. Дигар масъала зилзила тобовар лозим дар назар. Ман дақиқ гуфтам ки оз гуфтесам, шумо доктор гӯш накардед. Дақиқ гуфтам ки дар шаҳри Хуҷанд 26 адад биноҳо санҷида шуданд. Дар шаҳри Бохтар 36 та. Ман ин чиза ба шумо гуфтам. Дар шаҳри Душанбе гуфтесам гурӯҳи босалоҳият ки аз тарафи хадамоти раёсати шаҳрсозӣ аст, тамоми иншоотҳо ба зери ташхис қарор дода шуданд. Ман омор гуфтесам, тамоми иншоотҳои баландошёна оморша дигар ман гуфтам ки шаҳри Душанбе ки заминмо дар шаҳри Душанбе муҳтарам раис зиёда аз 250 та қарори шаҳри Душанбе оиди сохтмони биноҳои баландошёна ба тавсиф расидааст. 250 қарор ин тақрибан 600 та бинои баландошёнаи блоксохт сохта шудааст. Ана хеле якин 600 та мерава фикр ҳамҷара. 600 та бино сохта шудааст, гӯш кунед. 600 бинора акин муҳлати кам дар кор нест ки расанҷа. Баъд якта дигар шумо як чиз дуруст фаҳмед. Бо гуфтесам ки шаҳри Душанбе статуси пойтахт дорад. Вақте ки статуси пойтахт доштааст, дилхоҳ иншоота дар дилхоҳ вақт хадамоти назорати сохтмон дар ҳам шаҳр аст, ҳам дар ҷумҳурӣ ки зери назорат қарор медиҳад. Доимӣ бигем ки зери назората шубҳа накунед. Ин як масъала. Дигар масъала, масъалае ки таҷҳизот чӣ гуна санҷид. Чандташ камбудӣ ошкор шуд? 26 аз Бохтар, 26 аз Хуҷанд ва 600 дар Душанбе. Дар чандташ камбудӣ ошкор шуд? Ман 26 тада камбудиҳоша ҳамаша гуфтам. Бес гӯш кунед. Камбудиҳое ҳастанд ки камбудиҳои ислоҳшаванда, камбудиҳое ки масалан ҳуҷҷатгузорӣ аст. Ҳуҷҷатгузорӣ дар вақте ки сохтмон оғоз кардааст, ҳуҷҷатгузорӣ то ба охир ба анҷом нарасондааст. Дигар масъала, корҳое ки акт скрытый работа медиҳад, санади корҳое ки муайян ҳастанд. Онҳо бояд ки ҳатман ҳуҷҷатгузорӣ карда шаванд. Дар акси ҳолат ҳамин корҳо кардани иншоотҳо нашидааст. Дигар масъала, масъалаҳои бигем ки ба ҷои баъзе минтақаҳошта ба ҷои бетон хишт гирифтааст. Мо хишта тазия кардем, гирифтем, ҷошта аслан бетон карда ба сумо расонданд. Дигар масъала ки онҳо мо таҷҳизотҳо дорем, мо лабораторияи аз ҳама пуриқтидор дорем дар хадамоти назорати сохтмон, ки ҳам ба таври таҷҳизотҳо, ҳам ба таври визуалӣ бо иншоота дида гузорӣ мекунем. Инҷа дар ҳар як кадоми инҳо мутахассис ҳастанд. Ман гуфтам, ки таҷрибаи ма дар сомӯзӣ кардам, қариб як моҳ ҳамаи мутахассисонро даъват карда, онҳоро аз курсҳои омӯзишие ки барои назорати сохтмонро пеш баранд, инҷа дарс омӯхтанд. Барои ҳамин ин масъала зери назорати доимии роҳбарияти кумита қарор дорад ва умедворам, ки мин баъд ин кор пурзур карда мешавад. Мо шанбе ман шахсан ҳозир гуфтам ба иншоотҳои протоколӣ, мо камбудиҳо бисёр ошкор кардем, лекин ислоҳ кардестем. Коре нест дар онҷа ки ислоҳ карда нашавад. Бо моҳияти асоси шоз ман гуфтам, тамоми биноҳое ки дар давлатҳои хориҷ шумо мебинед, дар ҳодисаҳои зилзила ба гуфти русо опрокидывать мешавад, яъне ки барбабар мезананд ҳамдигара, дар мо хушбахтона чиз ман боварӣ дорам ки намешавад, ба хотири дигар чиз. Ана мехсутунҳое ки ҳозир мо дар биноҳои баландошона ба инобат гирифта мешаванд ва лабораторияе ки бигем ташхисгоҳе ки мо дар шаҳри Душанбе дар ҳамин пойтахт ташкил кардем, маҳз барои ҳамин аст. Яъне ки мустаҳкам, агар асоси бино мустаҳкам бошад, вай каркаси система, каркас ҳамин баъд то охира каркас меравад. Боз баъзеҳо як фикр андешаи дигар ҳастанд. Масалан, қисмати поёни бино мегӯям раис мустаҳкам, ҳамин бояд ки то охира равад. Ин хато аст. Ин хато аст. Аз нуқтаи назари конструктивӣ бигирем, хато аст. Инро мутахассисон медонанд. Бояд ки бино бозӣ карда истад. Агар жост бигем ки гибкости бино таъмин карда нашавад, мебахшид, вай ҳамон якум зимиҷимишда ҳама чапагардон мешавад. Барои ҳама инро мо ба инобат мегирем. Ҳар як лоиҳае ки пешкаши соҳибкор мешавад ё субъекти хоҷагидорӣ мешавад, аз ташхиси мутахассисони экспертиза мегзарад, ки ҳар як мутахассис соҳаи худша ҷавобгӯй аст ва дар бигем ки ҳамон тамоме ки хулосаҳои дода шудагӣ аст ба фармоишгар, ба соҳибкор пешниҳод карда мешавад ва назорати муаллифиам дар инҷа ҳатман бояд бошад. Ва имрӯзо мо ҳозир барои ҳамин лабораторияи мехсутунҳоро кардан фармоиши раиси кумитаро ба тасвиб расонидем, ки ҳатман вай бояд ки аз лабораторияи ташхиси лаборатории мустаҳкамии мехсутунҳо бояд гузарад. Ташаккур бисёр. Ишора кардистам ки вақт тамом шуд. Ман журналистаро мепурсам ки воситаи ахбори ман бола ягон кас хафа нашавам. Марҳамат, хоҳар. Ҳамин биноҳо оё аз ташхис гузаштаанд ё не, то кадом андоза ба талабот ҷавобгӯ ҳастанд ва агар ба талабот ҷавобгӯ набошад, тақдири ин биноҳо одамоне ки унҷо хона хариданд чӣ мешавад? Доимӣ аст, аз тарафи ҳар як нишасти матбуотӣ такрор мешавад. Биноҳо сохта шуданд. Соҳибкор касе набошад, шахси инфиродӣ аст ва биноҳоро маблағгузорӣ кардааст. Дар вақташ қарор доранд, баъзе қарори сохтмон доранд, мисол ҳуҷҷатҳои ҳуҷҷатгузорӣ кардааст. Мо ҳамин заминҷунбие ки охирон бор шуда буд, шумо ҳаматон огоҳ ҳастед, чӣ қадар сахт ҷунбида буд. Яке ҳамон мустаҳкамии бино бор дигар худаш исбот кард, ки онҳо мустаҳкам ҳастанд. Камбудӣ дорад, бекамбудӣ нест. Ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки аз тарафи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дастур дода шудааст. Мо нисбати он минтақа ҳозир комиссияи корӣ ташкил мекунем, ҳозир барои ки мо корбарӣ мекунем, аз ташхиси лабораторӣ тамоми биноро мегзаронем. Ҳозир корбарӣ рафта мегзаронем, вобаста ба мустаҳками бино хулосаи мутахассисонро мегирем. Агар лозим бошад, дар ҷое ки мустаҳкам карда, мустаҳкам мекунем, дар ҷое ки камбудӣ бошад, камбудиро ислоҳ мекунем. Бино сохта аст ва бино гарчанде ки камбудиҳо аст, лекин аз ҷиҳати мустаҳкамӣ агар бар талабот ҷавобгӯ бошад, Мо онҳоро ба истифода метиҳем, чунки вай шаҳрвандони мо дар аллакай ҳамаи он хонаҳоро хариданд ва дар он ҷо аксариятшон зиндагӣ мекунанд. Барои ҳамин дар ин ҷа ҷои баҳс нест, ки оянда он биноҳо мустаҳкамӣ худшо таъмин мекунанд. Як мисолро меорам, барое ки нагем, ки ҳамин фақат доим дар ҳар як нишасти матбуотӣ моро мегӯянд, ки мо хел мекунем. Бинои 12-ошонаи кӯчаи Гогол буд, вақтиш ҳозир кӯчаи дигар монда, 12-ошона рӯпарӯи донишгоҳи педагогӣ буд. Ҳамин бино ман сарраёсати ободонии шаҳри Душанбе будам. Ҳамин бино солҳои тӯлонӣ зери барф борон мондагӣ буд, ҳатто ба қариб масъалае буд, ки аз байн бурда шавад. Ҳамин хел масъалагузорӣ ҳам шида буд, лекин як намояндаро давлата мутахассисои мо то он дараҷае ки қайд доштем, ине ки бовар чӣ хел аст, одами бегунаҳро доим бовар мекунем, ҳама мо хел сара дорем, одами хеле вақте ки сухан мекунад, бовар намекунем. Мутахассисои мо гуфтанд, ки раис, ҳамин бино каркаси асосиш мустаҳкам аст, лекин бино плитҳои байни ошёна аллакай розе бетон шуда буд, уҷа керамзитобетон буд плита. Ягона биное, ки аз масолаҳои керамзитобетон истифода бурда шавад. Ҳамина тазия мо лоиҳа кардем. Мутахассисои ман мутахассиса аз Москва даъват кардам, омаданд, дар шӯрои шаҳрсозӣ баррасӣ карданд ва пешниҳод карданд, ки бино мустаҳкам карда шавад. Тамом, мо гирифтем, биноро мустаҳкам кардем, корҳои лоиҳакаширо идома кардем. Баъд аз он мустаҳками биноро таъмин кардем. Боз як аз бинои вазиртарин, мустаҳкамтарини пойтахт бигем, ҳамон бино аст, хато намекунад. Барои ҳамин вай биноҳо ҳатман аз зери назорати ташхиси лаборатория мегзаранд ва мустаҳкамиш муайян мешавад. Баъд аз он барои баъзе агар камбудиҳо бошад, ислоҳ карда мешавад. Умед дорам, ки шаҳрвандони мо хонаҳои мустаҳкамда зиндагӣ мекунанд. Саломат бошед. Муҳтарам воситаи ахбори омма, он пеш аз он ки вақту муҳлатам ба итмом расид.